Аз заҳри забон ҳама ҷаҳон вайрон аст. Гар дил дорӣ, башорат аз имон аст. Заҳр аст забони одамӣ чун дӯзах, дунё ба мисоли барзахи сӯзон аст. Аз кӯзаи талх обҳо ширин аст. Ин ҷода мисоли атласи рангин аст. Ҷоҳил зи куҷо ақлу фаросат дорад, дар дида агар мижа халад сангин аст. Шоҳи тан ин аз ҳама болосар аст. Одами доно ҳабиби дилбар аст. Гар хатое рафт тоат пояш, рӯшанӣ бар торикиҳо сарвар аст.